Сафорати Тоҷикистон дар Русия аз аввали ҳамин моҳ ба иваз кардани шаҳодатномаҳои кӯҳнаи ронандагии тоҷикӣ оғоз кардааст. Вазорати умури хориҷӣ хабар дод, сафорат аз рӯзи 2 феврал кор барои иваз кардани шаҳодатномаҳои ронандагиро оғоз кард. Дар баёнияи вазорат омадааст, минбаъд барои шаҳрвандони Тоҷикистон, ки дар Русия қарор доранд, имконият фароҳам шуд, то дар қаламрави ин кишвар шаҳодатномаи ронандагии нави биометриро дастрас намоянд. Барои гирифтани шаҳодатномаи нав, ба гуфтаи сафорат, шаҳрвандон ва он муҳоҷироне, ки дар Русия кор иқомат доранд, бояд ба хадамоти консулии сафорат маълумотномаи тиббӣ, нусхаи шиносномаи дохилӣ ё хориҷӣ, шаҳодатномаи ронандагӣ, расиди пардохти маблағ ба ҳаҷми 100 доллар пешниҳод намоянд. Баъди қабули тамоми ин санадҳо ва пардохти пул бояд 14 рӯзи корӣ ва ё бештар аз 3 ҳафта мунтазир бошед, то шаҳодатномаи нави ронандагии шумо омода шавад. Сафорати Тоҷикистон дар Русия мегӯяд, бартарияти шаҳодатномаи ронандагии биометрӣ дар қаламрави Русия дар он аст, ки дорандаи он метавонад бо супоридани се имтиҳон соҳиби шаҳодатномаи ронандагии Русия шавад. Дорандаи шаҳодатномаи ронандагии нави биометрии Тоҷикистон, ба гуфтаи сафорат, бар асоси стандартҳои байналмилалӣ метавонад дар қаламрави 166 кишвар ронандагӣ кунад. Аммо дар Русия ҳоло муҳоҷирони тоҷик ҳақ надоранд бо шаҳодатномаи ронандагии Тоҷикистон расман дар корхонае ба ҳайси ронанда кор кунанд ё ба таксиронӣ машғул шаванд. Аз 1 июли соли 2017 Русия дигар иҷоза надод, ки хориҷиён бо шаҳодатномаҳои ронандагии худ дар қаламрави ин кишвар расман ба ҳайси ронанда дар муассисаву ширкатҳо кор кунанд. Ба ҳамин тартиб, садҳо муҳоҷири тоҷик, ки ба таксиронӣ машғул буданд, аз ҳаққи расмии кор маҳрум шуданд. Сафорати Тоҷикистон мегӯяд, шаҳрвандон, ки шаҳодатномаҳои нави биометрӣ доранд, метавонанд дар Русия аз назарияи қоидаҳои ҳаракати роҳ, рондани автомобил дар автодром ва рондани автомобил дар шаҳр имтиҳон супоранд ва дар сурати муваффақ шудан шаҳодатномаи Русияро бигиранд. Онҳо баъд аз ин ҳақ пайдо мекунанд ба ҳайси ронанда дар ширкати сохтмонӣ ё ҳар ҷои дигар кор кунанд. Айни замон муҳоҷирони тоҷик шикоят доранд, ки маҷбуранд муддатҳои тӯлонӣ навбат биистанд, то соҳиби шаҳодатномаи русӣ бишаванд. Шаҳодатномаҳои биометрии Тоҷикистон, ба гуфтаи сафорат, мутобиқи стандартҳои байналмилалӣ омода шудааст ва 10 сол муҳлат дорад. Тоҷикистон аз соли 2014 ба додани шаҳодатномаҳои нави ронандагӣ шурӯъ кард ва аз мардум хостааст, ҳарчи зудтар санадҳои кӯҳнаи худро иваз кунанд, вагарна ҷарима мешаванд.